салом дӯстон, Криштиану Роналду дар Арабистони Саудӣ бар муқобили мухлисони бадбини худ ҷанг дорад. Ӯ на танҳо дар майдони футбол рақобат мекунад, балки берун аз он ҳам бозигари португалӣ баҳсу мунозираро идома медиҳад. Гап сари чӣ меравад? Биёед фаҳмонем. Дастаи Ал-Наср дар доираи бозии ҳаштякниҳоии ҷоми шоҳи Арабистони Саудӣ бар зидди Ал-Иттифоқи Стивен Ҷерард бозӣ дошт. Рақобат худ хеле душвор ҷараён дошт ва мухлисони дастаи Ал-Иттифоқ онро барои Криштиану боз душвортар карданд. Онҳо дар рафти бозӣ Месси гуфта дод мезаданд. Дар як ҳолат ҳангоме ки Криштиану тӯбро дар мавқеи аут гирифт, мухлисони аз ақиб будаи ӯ Месси гуфта дод мезаданд. Табиист ки ба Роналдо ин писанд набуд ва ӯ ба тарафи мухлисон ангушти худро ба лабон гузошта ишораи хабкунедро кард. Пас он бо ишораи даст чанд маротибаи дигар аз мухлисон даъват ба амал овард ки оромтар бошанд. Дар ин бозӣ ҳолатҳои зиёди ҷолиб рӯй доданд ки бевосита бо иштироки Роналдо буд ва ин дар ҳол баъд аз он ки Месси ҳамчун барандаи тӯби тиллоӣ шинохта шуд. Реаксияи Роналдо бо ин воқеа дар Инстаграм ҳам мушоҳида гардид. Мо ҳам дар ин мавзӯъ фикру ақидаҳои худро баён мекунем ва инро дар охири видео дида метавонед. Як лайки қиматбоҳои худро гузоред ва то охир бо мо бошед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро дар миёнаи ҳафта рақобатҳои ҷолиб интизор мебошад. Дар Кубоки Лигаи Англия Арсенал ба меҳмонӣ Вест Хэм меравад. Ливерпул барои ғалаба кардан Бормунд меравад. Ньюкасл қувваи худро бо Манчестер Юнайтед месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Винисиус Ҷуниор шартномаи худро бо дастаи Реал Мадрид тамдид кард. Тибқи қарордоди нав бозингари бразилӣ то соли 2027 дар Реал Мадрид бозӣ хоҳад кард. Тасаввур кунед ки Вини аллакай 5 сол дар Реал Мадрид аст. Чунон менамояд ки ӯ танҳо дирӯз ба Мадрид омад. Ҳангоме ки бозингари бразилӣ ба пойтахти Испания омад, ӯ танҳо 18 сол дошт. Дар зарфи 5 соли дар Мадрид буданаш Вини тавонист дили миллионҳо мухлисро бо бозиҳояш тасхир намояд. Сарвалу танҳо бозингаре буд ки тӯбро мегирифт, ба ягон кас намедод ва мехост ҳамаи корро худаш ҳал кунад. Бисёр ҳаракатҳои ноҷо ва зиёдатӣ мекард. Пас он ин ҷиҳати бозиашро хеле хуб кард ва тавонист яке аз беҳтарин бозингарони Мадрид шавад. Дар синни 20 солагиаш футболбози бразилӣ яке аз чеҳраҳо ва лидерҳои дастаи шоҳона мебошад. Дар бораи тамдид намудани шартномаи Винисиус бо Реал Мадрид пас аз Эл Классико расман хабар доданд. Пули тавони ин бозингар 1 миллиард евроро ташкил медиҳад. Ин нархи қимат ба хотири он гузошта шуд ки ягон дастаи дигар ӯро нахарад. Ӯ чанд мавсими дар Реал собит кард ки метавонад чеҳраи меҳварии даста бошад. Дастое ҳастанд ки ҳатто кӯшиши ба даст овардани ин бозингарро мекарданд. Яке аз онҳо Париж Сен-Жермен мебошад. Дастаи мазкур тобистони соли ҷорӣ талоши ҷалб кардани бозингари 23-соларо карда буд. Онҳо мехостанд ки Виниро ба ҷои Мбаппе истифода баранд, аммо Мбаппе худ ба ягон ҷо нарафту ин ақида дар сатҳи идея боқӣ монд. ҳолати Алексей Миранчук дар дастаи Аталанта хеле бад аст. Футболбози рус дар бозиҳо истифода намешавад. Дар рафти мавсими ҷорӣ ӯ танҳо 4 маротиба ба майдон омадааст. Ин ҳам дар ҳолест ки Лёха дар ягон бозӣ дар ҳайати асосӣ ба майдон наомада буд. Намояндаҳои Алексей ва гирду атрофи ӯ аз ҳолати бозингар дар Аталанта норозӣ ҳастанд. Ӯ метавонад зимистон ба ягон дастаи дигар равад. Варианти аз ҳам беҳтарин барои Миранчук аренда мебошад. Дастаи Аталанта омода аст ки футболбози русро бо ин роҳ ба ягон клуби дигар бидиҳад. Мушкили ин футболбоз дар Бергамо дар чӣ бошад? Оё Гасперини ин бозингарро бад мебинад ва ё худи ин футболбоз маҳорати бузурги бозӣ кардан дар Аталантаро надорад? Дар он бозиҳои каме ки Миранчук ба майдон омада буд, чунон менамояд ки ӯ ба сатҳи Аталанта нарасидааст ва дар ин тим наметавонад бозии хуб дошта бошад. Соли гузашта Миранчук дар Торино буд ва он ҷо бозиаш хеле беҳтар буд. Пас аз ин ҷо метавон хулоса кард ки худи Миранчук ё маҳоратро гум кардааст, ё мотиватсияи бозиро дар Аталанта гум кардааст. Роналдо муносибати худро нисбат ба тӯби тилло гирифтани Месси бо ҳар роҳ нишон медиҳад. Як рӯз пеш дар Инстаграм инро дидем ва акнун дар бозии навбатии Ал-Наср ин мушоҳида шуд. Мухлисон ӯро провокатсия карданд. Дар навор дида мешавад ки мухлисон номи Мессиро садо карда ба асабҳои Роналдо расиданӣ ҳастанд. Ӯ ҳам ором наистода ба мухлисон муроҷиат кард ки соқит бошанд. Голи ягонаро дар вақти изофагӣ бозингари ин тим Садио Мане ба ҳадаф расонд. Пас аз голи Мане, Роналдо ва дигар ҳамдастаҳояш ба назди мухлисони
дастаи рақиб омада голи худро ҷашн гирифтанд. аз кадрҳо хеле хуб маълум аст ки криш ба тарафи мухлисон фак оф гуфта истодааст. ин як гапи оддӣ дар олами футбол аст, мисли эддаф шави мо. роналдо ба ҳамон кори мухлисон гӯё посух дод. ҳарчанд голро маъне зада бошад ҳам муҳим Ал-Наср пас аз ин ғалаба ба даври чорякниҳоии ҷоми шоҳи Арабистони Саудӣ баромад. роналдо пас аз ин ғалаба дар саҳифаҳои иҷтимоияш чунин навишт: ҳар як бозингари дастаамон рӯҳияи бузург нишон дод. мухлисон моро ба беҳтарин шакл тарафдорӣ карданд. ҳар яке аз мо то охир мубориза бурдем. қару ғазаби Криштиано ба хотири он буд ки танҳо як рӯз пеш аз ин бозӣ Месси туби 8-уми тиллоро гирифт. як нафар навишта буд ки ин шармандагист ки чунки Месси туби тиллоро барои пеналтиҳо дар ҷоми ҷаҳон гирифт. роналдо бошад дар таги ин пост смайлики ханда ромонд. ӯ дар ҳамин бозӣ гапҳояшон бо Хендерсон ҳам гурехт. Криштиано то дами ин ба майдон берун шудан бозингарон бо собиқ футболбози дастаи Ливерпул баҳс мекард. Хендерсон дар навбати худ талош намуд то Криштианоро ором кунад. ба ҳар ҳол худам ҳам хостам он чизе ки рӯй дод ёдовар шавам. шумо дар ин бора чӣ андеша доред дӯстон? андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори донам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.